Аст гӯшти партоф дорад. Ҳунари зебои худро нишон. Биё, Сайҷамол Карим. Биё. Ака Носир ҷа биё. Носир биё. Носир. Мухлис ҳаводорони гӯштини миллии тоҷикӣ. Ҳоло дар ҳамин ҷо, дар марказ. Бале. Дар ҳамин ҷо як лаҳза хомӯшӣ. Ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳони гӯштини самбо, ҷоизадори гӯштини ҷудои ҷаҳонӣ, паҳлавони шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қаҳрамони чандкаратаи гӯштини ҷудо, гӯштини самбо, гӯштини миллӣ Ҷаҳонгир Маҷидов. Ба хотири Хуршед Маҷидов як кафкуби. Хуршед паҳлавонест, ки дар баробари Ҷаҳонгир ҳунарнамоӣ мекунад. Бародарони азиз, рақибиё мизбон аст ноҳияи Темур Малик Сайҷамол Алимардонов. Як кафкуби ба хотира. Миёни ин ду паҳлавон шоҳҷоиза автомашина. Гӯштӣ гиред, дар маркази майдон ҳунари асили хешро нишон дед. Барори кор. Ёсин паҳлавон, Ёсин паҳлавон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҳамин ҷо ҳузур дорад. Ёсин бошад, биё, бародар азиз Ёсин ҷон. Долго мегиранд, вақира. Бародаро, шинед, дигароро халал насонед. Шинед, дигаро тамошо кунад. Ман кунем амира. Бародар азиз, судья, судья мекияй. Ака, усовияй. Ҷамбастиш кун. Ҷамбастиш кун, бародар. Ҷамбастиш кун. Ҷамбастиш кун, бародар. Оҷа мухлисо 1000 нафар мега, ҷамбастиш кун. Ҷамбастиш кун, бародар. Ҷамбастиш кун. Бародар, довар мази ҷамбастиш кун. Ҷамбастиш кун. Мехоҳам бе ҷамбаст шаванд. Е мушти бигирам. Эрадамо. Бародар, ҳамин 4 дақиқа гӯштӣ гирифтӣ, басай. Бимон, як каси дигар гӯштӣ мегирад. Дар маркази майдон Сайҷамол Алимардонов бо Хуршед Маҷидов гӯштӣ мегирад. Ҳами ҳалолиш бирава, дигар нестура, дига кар. Бехай, ба тахтаи пушт мезанад. Ака, гӯштӣ намешавад, ҷамбастиш кун. Марказ гӯштӣ гиред. Носирҷон, том кунед. Носирҷон, том кунед. Паҳлавонора марказ биред. Бишинед. Бародаро, бишинед, мардума халал нарасонед. Гӯштин дар марказ. Иҷа биё, Хуршедҷон. Маркази майдон, Сайҷамол, гӯштин дар майдон. Дар маркази майдон. Носирҷон, ҳамин маркази майдон. Мардуми шарафманди ноҳияи Темурмалик аз замонҳои қадим паҳлавондӯстдор буд ва паҳлавононро қадру қиматашонро медонистанд. Сайҷамол Алимардонов паҳлавонест, ки аз ин ноҳия бар миқёси ҷаҳон ҳатто гӯштӣ гирифтааст. Ҳамчунин Хуршед Маҷидов, паҳлавони сангинвазни тоҷик, дар вазни ҷамъи 90 кило, дар гӯштини ҷудо дар вазни то сад, ҷамъи 100 кило гӯштӣ гирифтааст. Ба ҳамин хотир ҳунари зебои худро нишон. Оҳо! Ҳунари зебои худро нишон. Оҳо! Ҳунари зебои худро нишон. Оҳо! Ягон ҷой чи нест, гӯшти гиред. Алимардонов, ҳамин маълум аст, агар пушт бошад, ҳамин гӯшти гиред. Не, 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 Хуршед, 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 ҳоҷи, ҳоҷи, гӯшти бигир, гӯшти бигир. Ана як маротиба. Судья! Это наёб! Это я, я, я. Бародарони азиз, дар инҷо 500 сомони дигар аз номи раис барои гӯштини Сайҷамол Алимардонов ва Хуршед Маҷидов. Хуршед ҷон, не бародари азиз, не бародари азиз, алон набуд, алон набуд бародари. Шумо тарафдор ҳастед, ман бовар дорам ки ина пушти мардаки анҷо маълум ягон ҷой шунавед. Хуршед ҷон, паҳлавони хуб ҳастед. Чор тараф бас. Не бародар, ами такуша бигӯед. Ака, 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 он паҳлавонҳоро мебуред, бародари азиз. Кор дар маркази майдон ҳамаҷо гӯштӣ гирад. Акай Носир паҳлавонро ба майдон бурд. Ҳар ду паҳлавони шинохта ҳастанд. Миллионҳо нафар дар инҷо тамошо доранд. Мардум аз ҳама довари асосиан ҳамин мардум мебинанд дар инҷо. Бародар азиз, гӯшти гӯшти бигир, гӯшти. Бара, бародар бизабра. Бара, бародар гӯшти бигир як тараф. Ана акнун телевизиони варзиш ҳам хуб гӯштин додем. Сабт мекунад ҳамин лаҳзаҳоро. Бародарони азиз, гӯштин аст. Гӯштин партоф дорад, гӯштин зебогӣ дорад, аммо дуруд дароз надорад. Як анаме як навои ҳамин мусиқии кӯҳистонӣ буред, ки мардум роҳат кунад. Дар ҳамин набарди Сайҷамол Алимардонов ва Хуршед Маҷидов. ин барои ин Ҳайдар Ҳайдаров дар инҷо маблағ 200, 300, 500 аст ки гирифтанд. Бародари азиз, илтимос, мухлисо, махлашка нафартоед. Мо эътироф кардем, сабт рафта истодааст, телевизиони варзиш сабт кардааст. Ин ободии маъракаи шумо, ободии обрӯи шумо аст. Хоҳиш мекунам, бе ҷангу ҷанҷол. Аз номи Ҳайдарфо маблағ ина дар дасти ман барои Сайҷамол Алимардонов. Барои Сайҷамол Алимардонов маблағ ҷудо шудааст. Марказ гӯштӣ гиред. Носир ҷон, дар маркази майдон. Не, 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 бародари азиз, бародари азиз, бародари азиз, бародар, ҳар душа бибироянд, чи андора? Бибироянд ҳар душа, бародар. Бибироянд, паҳлавони хуб гӯштӣ гирифтесанд. Ҳайдар, Ҳайдар куҷо шуд рақибаш? Ҳайдар барои шумо ҷой дигар. Инҷо биён, инҷо бист. Ва хотири як паҳлавонро як кафто бикунед. Ҳайдар ҷон, о бишин. Бишин, ино тамошо бикун. Бишин, бишин ҳайдар ҷон. Мосе дар муқобили Ҳайдар паҳлавон аз ноҳияи Ховалӣ гӯштин мегиранд. Ҳоло боместам, ҳоло боместам. Бародарони азиз, Муҳсин паҳлавон аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон омадааст. Агар бошад, ба майдон барояд. Муҳсин ҷон, Мухлисони азиз, ҳаводорони гӯштини Ебаро, инами кия гӯштин мегира? Намерад ҷамбас кунем. Ака, намера ҷамбас кун. Ҷамбас кун. Ӯ мардум миллион кас Хуршед ақалки тамошо бисай. Бародарони азиз. Э бародар, э бародар, он ака, ака мониш, ака. Ака, оли ёра мона гӯштин мегирам паҳлавони номдор. Ҳамин ҳар носазое ки сар мешавад, аз сари худи мо сар мешавад. Дар ҳамин майдон, майдон зеби як ҷуфт аст. Ин ҳамин мухлисони ҳазорон кас ҷамъ омаданд. Ин ҳами агар розӣ бошед, ҳамин як ҷуфтро тамошо кунем. Пас биёед, доварони азиз, ҳамин дигар нафаронро набарорем. Бигзорам ё гӯштин гиранд, баъд маълум шид, ба дигар каса бурорем. Гӯштин мегирад, дар байни ду паҳлавони номдор мебароранд. Бародар азиз, тимболи як нафи якум бора гӯштин мегирӣ? Ин мардум миллион нафар бин ай куҷо моро тамошо мекунад. Масофаи 500 метр, 700 метр дур ҳама Сайҷамол мегӯяд. Бишин ани тараф. Бишин бародар азиз. Бишин. Эй кӯдако, бишинед. Бишинед ҷо. Бишинед. Бишинед тамошо кунам тараф. Бишин. Як ҳалити мошин, автомашина гум шудааст. Ҳар касе ки Опел пайдо кард, бародари азиз, нами бародар хоҳиш кардесе. Се дона калид доштааст, ҳамун гум шудааст. Инам инҷа UFC ай, чапкаш. Биши як бародар аст, ам қати даст намерасад ба он ҷо. Нашава як Опел бигем инҷа ҷамъ кунем, сарҷамъ як Опел бихарем. Дораҷон, мухлисони азиз, Дораҷон, Дора бародари азиз, азиз, шарт ҳамин буд. Ҳоло Хуршед Маҷидов ҳам тақозо мекунад. Агар ба шарте ки мо шоҳ ҷоиза эълон кардем, миёни Хуршед Маҷидов ва Сайҷамол Дора, агар Сайҷамол ин мардонро гӯштин намегирад, шоҳ ҷоизаро ба Хуршед медиҳем, баъдан Хуршед бо мошин гӯштин мегирад. Бародар